дар сомонаи иҷтимоӣ гапи зиёд дар бораи муноқишаи ту бо Умедҷон аст. яъне ки имрӯз камтар ноҳамдигарфаҳмӣ байни шумо аст. байни ҳамуда уже клипи Ёсамин Давлатова баромад. имшаб дар дастаким дастмона мекунам ҳамин стил қатӣ. ва умед камтарак ҳамуда депрессия дарафт. Ягон духтаре ки хеле дӯст медора айдур дӯстмайтар мекунеда қичоқ мегирам нехир оло мефорам айза метарсам. Хай нами 40,000 қалин гирифт ё хида тойпахта гача чиба мегӯй. Мардак мешава ғами безанӣ ва гуфти гапҳо зиндагӣ вайрон шана алкаш занак мешава ҳофиза. ҳамун мардакое ки беочан оча надоран ҳамин видео мар тамошо мекунанд. ҳамин хел тамошо дорӣ ко аз инака тамошо дорам мега кош дар ҷоям ғолиб бошам ма бугум ки беочагӣ чӣ хели ай. салому алайкум дӯстон, тамошо доред подкасти имрӯз бо Беҳрӯзро, ҷое ки ҳаёт, эҷод ва хаёл якҷо мешавад. меҳмони подкасти имрӯза актёр шоуман, блогер, сценариянавис ва коргардон, одаме ки ҳатто ҷиддитарин вазъиятро ба ханда мебарад ва муҳим аз ҳама инсони зиндаву софдил Ғолиб Мусоев. Ғолибҷон, салому алайкум, хуш омадӣ ба подкасти мо. Салому алайкум подписчикои Беҳрӯзда ки мора лӯйкам барнома донистана даъват кардам. Ғолибҷон, мо бениҳоят шод ҳастем ки омадӣ имрӯз бо мо ҳастӣ ва саволҳо бениҳоят зиёд ҳам аз ҷониби мухлисони ту дар Инстаграм омаданд ва ҳам аз ҷониби мо. Ғолиб, биё пурсонашам аз ту ки сабаби асосии интихоб кардани ҳаҷ ва ҳунарнамоӣ ва умуман блогерӣ дар чӣ аст ва чӣ гуна ба ин роҳ омадӣ? Хеле ки ана ба баъзе бародарое ки мешиносанд маълум буд, мо дар давраи донишҷӯӣ дар маҳфили зарифон маҳзар мешид баромад мекардем ҳамин хел донишгоҳро буд кардем ай тарафи донишгоҳ маҳфил меомадем. баъд бо сабабҳои зиндагӣ ҳамин хел вақте ки донишгоҳро буд кардем Москва рафтем ва дар Москва кор кардем қариб як 6 моҳ 7 моҳ кор кардем. баъд ҳамунҷо бачаҳо қатъи шӯхӣ ва ҳазла ҳамин хел мекардем. баъд як рафиқам гуфт ки хай ҳамин ҳинара дорӣ баъд чӣ ба мера истифода намебарӣ? Гуфт ҳози ҳамин давре ҳасте ки мисол ту метавонӣ ҳамин кора кард. гуфтам ма ки битону телефонта гирён кард. телефона гирён кардам хел сар кем суҳбато кем худора шигир на то ҳамин ҷора бо сари австал иштагӣ. Ғолиб Мусоев он нафаре ки имрӯз аз 1 миллион зиёд подписчик танҳо дар Инстаграм дорад, бо як ҳазлу шӯхӣ, яъне ки ба блогерӣ омадӣ ва маҳорати ҳаҷнигорӣ ва яъне ки актёрӣ пайдо шудааст. Аслан ба он дӯсте ки ин пешниҳодро кардааст. Зинда боша. Ғолиб, дар бораи ҳамон позаи аксгирӣ ту, яъне ки услуби дори махсус дастота як тараф мекунӣ, чӣ гуна ҳамин чиз пайдо шуд ва боиси машҳур шудани ту шуда буд ҳамин яъне ки услуби аксбардорӣ ё ин ки не? Бале. Ана асосан ҳамун стил меган ҳамун тавре ки ман сурат мегирифтам хеле рост меистодам. Аслан мо дар қишлоқ вақте ки будем падарам дар Москва буд, вазъияти зиндагӣ миёна буд. Вазъияти зиндагӣ на бад буд, на хуб, средни миёна буд. вақте ки ҳамун суратгирак меомад вели қатъи меомад сурат мегирифт. баъд хаю чен на телефони мобилӣ буд, ягон чӣ набуд, ҳамун суратгирак мегуфт ки рост меистед сурат мегирем. баъд ман меомад рост меистодам ҳамун сурат мегирифтам. баъд ҳамун сурат дар ҳамун алибом ҳамун хел монд. баъд вақте ки видео кардан аз сар кардем ҳамин хел баъд ҳамун сурата роим кардан, ҳамун суратаи хона роим кардан ки ёддорӣ ҳамира. баъд ҳамун стил як там хел гирифтам мондум ки мардум уже таваҷҷӯҳ кардан мо вақтиш ҳам хеле сурат мегирифтем мо ҳам хел буд. ака чизе ки пеш буд мисол дидагиам бародаро қабул кардам. ҳамун чиза ба талаб кардан. ҳозира баъзан ҷое мерем ки бародаро мегӯям ҳам хеле местам рост сурат мегирам. Ғолиб, кай фаҳмидӣ ки ту машҳур шудӣ? вақте ки ай Москва Тоҷикистон омадам, баъд ай Тоҷикистон омадем ман ҳамроҳи Собиров бародар аслан ман фақат гап мезадам, шӯхӣ мекардем. вақте ки сценария кардем мавзӯъ кардем 4-5 видео партофтем, баъд як рӯз 2 рӯз сайргашт кардем ҳамин кӯчаҳои шаҳрда ки ишаисакай Ғолиб салому алайкум, ушаисакай Ғолиб салому алайкум. дидем ки ягон гапи бад нест, ягон гапи хуб нест. баъд гуфтем ки ма тонистам дар муддати кӯтоҳ кори хидмат нишон дода ва бародаро маро қабул кард. вақти кӯтоҳ мегӯӣ чанд қадар вақт?
1 солам нашид. یعنی که در بین یک سال мара асосан ай даврае ки дар Москва кор мекардам видео мекардам ай ҳамучен бародарое ки то ҳозир қати мана тамошо мекунанд ай ҳамучен нағзидан дастгирӣ кардан асар кардан. мавзӯи асосӣ дар он вақт чӣ буд? дар бораи ҳамаи чӣ руғана арзон кунем ина хола сақолӣ мерай мегирӣ килчава фатира 40,000 калинга да той пахтава илтимос ҳам чизор ами гап мезадам да ами фақат доғи рӯз да ами хайн ами 40,000 калин гирифти охи да той пахта дигар чӣ ба мегӯй инам хеле гапҳо буд мардам кайф мекардам бародаро яке ҳар чизе ки ҳақиқат аст зур мегӯяд зиндагӣ мегуфтӣ ох инам шар нест биёри дустпӯшакини ва бо бигири говара биёри ва бигиура бабар айгиҷо миёрем ох дам ами салафанора ҷамъ кадам гап мезадам як аз навор мекард мепартоб ки мардам қабул кардан ягон бор шудааст ки ҳоли вақти сабт мекардӣ бар яъне ки вайнои худатро ҳама механдед яъне ки навор бардор оператор ягон нафарои дигар лек барои хандовар набуд мешта мо аслан вақте ки ролик сиёмка мекунем ака мисол бародарое ки 4-5 нафарем ҳар рӯз якҷояем баъзан вақт ҳолатҳое мешавад ки ягон кори юмор ягон ханда мешава ҳама механда ҳама ягон шӯхӣ мешавад дар давоми сиёмка не ки вақте ки ман сиёмка мебарам мисол дар таи дасти ман ҳама хел пакет бояд рол ман ҳамҷа давида биём ё вағаз карда биём ё ягон чӣ кунам мардам ханда мекунам мардам ҳазл мекунам бо баъзан вақт ҳастанд одамое ки миян салому алейк прикол чахам кунад ман корма буд мекунам мерам яъне ки ҷиддӣ қабул мекунем ҳар чизро ман кадомеш ки механда қатиш механдам кадомеш ки аюса ягон чӣ мега ҳамаи ҳамода ман вақт меёбам мисол яра гузар мегузара акай ғолиб ака салому алейкум ҳама хуб ҳама тен мешава рамат сиёмка дарем даному ҷоном хоб дастгирии ҳами бародаро ҳами додаро ҳами кӯдако ҳами апаву хоҳарое ки аввалаш худованд ки ҳами чиз дар мо лоиқ дониста дастгирии ҳамиое ки мо ба ҳамиҷоро омадем ака моро ҳамё машҳур кардан ака ҳеҷ вақт дар раҳай дар фарқ надорад бояд муносибати баъзан ҳолатҳое мешавад ака ки муносибати бад мекунад мисол одаме ҳастае ки мия чо кадди блогер ака салом ҳама 100% мешин мошинда бояд ҳамаи амира ғазабӣ мешавам лаза бале худро идора мекунӣ ки меқапӣ ягон таҳаммул кардан лозим аст хаб мекунӣ ай мухлисай баъзан хислати ҳар кас ҳар хел аст бале ака 5-1 нест мисол 1 миллион аудитория я занак ҳаст меам мега бачам сурат бигирем я занак мега ай уна ғолиба я блогер ё ки як аз дигар гулакша мегира давида мега қати ҳами сурат биги гулакш медава меирава кадом нақш ё ин ки образе ки дар наворҳот истифода мекардӣ яъне ки сабаби он шуд ки яъне ки ба худат ба тарзи нав нигоҳ кардӣ бовар мекунӣ акай берӯзон вақте ки ман юмор вайн сиёмка мекардам ҳазл шӯхиё видеое ки вай буд сиёмка мекардам баъзан вақт истодам гуфтам ки ман бояд сценариёи пешниҳод кунам сценариёи тайёр кунам видеое кунам ки мардам ҳама чиза қабул кунад роликҳои ошиқи вебсериалҳои мисол ошиқи ҳама чизо вақте ки ҳама чиза мо кардему миллион гирифт то дидоро баъзан филмҳое ки будан қабул кардан ман ҳамунҷа истодам гуфтам ки ман ай ӯҳдаи ҳамаями мебарам дар соли 2024 соли пурбарори худат буд дар яъне ки ҷоизасупорӣ блогери сол дар он ҷо ҳамчун ҳунарманд блогер ҷои аввалро гирифта будӣ ва дар ҷоизасупорӣ тоҷи сомон ки аз ҷониби тоҷик филм карда омода мешавад дар он ҷо ҳунарманди беҳтарин ҳисобида шудӣ ва ҷоиза гирифтӣ ҳамчун ҳунарманд блогери сол дар соли 2024 аз тарафи ассотсиатсияи блогеру номинатсия ташкил шуд ва мо дар оҷа ҳамчун ҳунарманд блогери сол ҷоиза гирифтем ва дар тоҷик филм бошад ҳамчун сценарист ва фикрам сценарист блогери сол аз тоҷик филм гирифта будем диплом қадр кардан фикр мекунам дар байни блогеро як ма будам гирифтам фикр мекунам ва орзу дорам ки бародарои дигаам мегирам ғолиб ҳаст ягон роле ки нақше ки кайҳо боз мехоҳӣ бозӣ кунӣ
лекин наофардиам нақша ва барои чӣ? як нақша дорам то ҳозира ам хеле монда ва мехоҳам амура сиёмка кунам ки 1 соата 30 минут бояд шава филм бояд шава ва филма мехоҳам ки дар кохи суруш барои ҳамаи подписчико 1 ҳафта дар 2 борам бошад числамонам дар кор шава бепул. Агар спонсори нағз биёбем ки штоб мода осонтар шава мехоҳам бибурам. Ҳамин қаорзу дорам. Яъне ки филм дар бораи худат? Дар бораи худам ё ки ҳаҷб ё ки сценария тайёрай фақат камтар дига мондагие ки дар ҳамин ҷо аста ҳис карда мешад кори сценариянавис ки мегӯяд не ки намегӯяд ки дар бораи чӣ аст. Бигзор махфӣ бошад я интизор мешавем ки аввал ки худованд бароратият ва мо ҳам бесаброна интизор ҳастем то ин ки ин филм рӯи кор барояд. ғайр аз он яъне ки актёр ҳасти шоумен ҳасти блогер ҳасти сценариянавис ҳасти коргардон яъне ки сценария яке аз клипҳое ки имрӯз бениҳоят маҳбуб маъруф шудааст дар ки сомонаи иҷтимоӣ дар ютуб ин клипи Умедҷони Бурҳон. ҳамон идея аз куҷо пайдо шуд? медонем ки муаллифи сценарии худат ҳастӣ. вақте ки ҳамроҳ як бародар як ҷо нишаста абед карда савдем баъд Умедҷон занг зад ки ака салом алейкум мумкина шуморо бинем во бихӯрем ҳамин омадан ва сценарияшона пешниҳод кардан сурудшона пешниҳод кардан ҳама тарафа ҳамин хел баъд айбан 1 ҳафта гузашт. 1 ҳафта гузашт дига занг назадан. Баъд занг дидам ки уҷа як камтара коршон вай шид безеб шид. Ма гуфтам чӣ гап шид? Гуфт хай барое ки ҳамун сценарие ки ма ва Умедҷон ба нақша гирифта будем вақте ки бояд ма мисол тайёр мекардам байни ҳамуда уже клипи Ёсамин Давлатова баромад буд. имшаб дар дастакам дастмона мекунам ҳамин стил қатӣ ва умед камтарак ҳамуда депрессия дарафт ва ай сабабе ки ман қатъи Ёсамин Давлатова клипи бачаи Кулобида бозӣ карда будам. Баъд умед аз зам гуфтам ки чӣ кор кардем? Гуфт ака гуфт клипа мақсад ва Ёсамин Давлатова баровард намедонам ҳамин хел. Ман гуфтам бо ту фикр накунӣ ки идеяи тра ма мисол Ёсамин Давлатова додам мисол ҳамин чиза фикр накунӣ. Нек ту бихоҳӣ гуфтам ма дар навиштани сценария мушкилӣ надора. Баъд умед рости гап гуфт ки камтара гуфт масъалаи маблағшам гуфт надорам. Ман гуфтам ту парво накун бихе биё. Омадам як рӯза нақшаша кашидем акаи манучера файрод кем як рӯза гирифтем бурдем задемаш миллион. Худо буташ. яъне ки ҳамун сценария дар рафт пайдо шуд идея дар ҳамин рӯзҳо мегӯянд нахаду. ма ҳамин кадом рафиқем ки сценарияш дар кор мешава мегӯ музика тама дарои ки тамом оҳанг тама чанд вақт барои ту лозим аст? максимум 1 соат. ба зудӣ як бора дохили ҳамун суруд мешавӣ мера ҳамин мошинда баландаш мекунам ҳам 3 бор мерам миём уже медонам ки гиҷода чӣ кор канда. Фақат маводи хуб боша маъқулам бошава ба дилам боша мумкин 20 минут. як гапи дигар аст дар сомонаи иҷтимоӣ гапи зиёд дар бораи муноқишаи ту бо Умедҷон аст. яъне ки имрӯз камтар ноҳамдигарфаҳмӣ байни шумо аст бо Умедҷон. бале ман медонам ки дар чӣ чорабиниҳое ки баромад мекард Умедҷон дар он ҷо ҳамроҳи худат мекарди ӯро. яъне ки дар ҳар як ҷоизасупорӣ дар ҳама ҷо зиёдтар ман медидам шуморо. чӣ гап аст? як саволи зур доди акай Беҳрӯзҷон. умед худаш нағз медонад ки ма ӯро беҳад нағз мебинам. ма беҳад умед даромад мекунам беҳад. ки чӣ чизе ки буда чӣ чизе ки гузашт таваккалш ба худо. ма надорам одати қафои мардбача гап задан. ҳамин қа мегӯям ки ягон муносибат ягон чи нест фақат муваффақият дар корош ма қатишам. треки ки қатъи акай Беҳрӯз баровардан рӯзои наздик мебирояд бобарон. бале акай Беҳрӯз занг зад ки чокай додарҷон гуфтам чинам хелам хел клипа сиёмка кардан. имрӯз чандта сценария яъне ки сценария худат ҳаст рӯи кор оварда ки клипҳоро навор кардед?
клипи Умеҷони Бурҳон Чашмони сиёҳ бо дуюм клипи вай Дилбари бевафои ман ки дар Узбекистон ҳамиҷа мо ҳамагӣ се клип дар Тоҷикистон кардем. и танҳо бо умед аст. Бале ҳар дар маҷмӯъ чанд клип рӯи кор омадааст бо қалами якта дута сета чорта панҷта Ёсамин Давлатова 6 Восид як додараки дигар бале ки ҳамаш сценариои худам ҳастанд ва ҳамаша худам режиссёрӣ ва ҳамаша худам нигоҳ кардем. роликое ки съёмка мекунем барои инста ва веб сериал сценарияша худам менависем, режиссёриша Синоҷон Соибов мекунад. беҳтарин клипе ки дар Узбекистон сабт карда дар шаҳри Тошканд бо Умеҷон муаллифи сценариям низ худ аст. Бале клипе ки дар Узбекистон сабт шуд 1 соат вақт лозим буд. 1 соат ҳам не 10 минут. Умед занг зад омадем ҳами дуруни шаҳр дуруни мошин даштем музикара монд ҳами хел просто 6 гуфт ки акагу ма як чи нақл кунам гузаштаи худша ки бад нақл кард ма гирифтам ҷобаҷо кардам сценария кардам ҳамаша окей кин файрод кардем бо ҳамроҳи Амина Ҳафизова чӣ кардем вай пур мекунӣ хел тайёр кардем равон кардем қабул кардем. яъне баъдан бо коргардони Узбекистон ҳам якҷо кор кардем. аҳсан Ғолиб Мусоев кай фаҳмид ки шӯхиёт на танҳо яъне ки мардумро механдонанд балки боз тарбия мекунанд ва фикру назари онҳоро дигар мекунанд. бадан роликое ки қарзтабиёр қарзтабар ҳами хел ваёе буданд ки баъзан бародаро мегуфтанд ки хай ҳам видеора кади зур кай қарза гирифтем. яки сабаб шуд ки қарза гирифтем. як рӯзга ҳамхе баромадам ай хона ки ду мардаки ҳамхе бузбала омад тарея Ғолибҷон гуфт лаба гуфт ҳами рафиқи ма гуфт ай ма қарздорай 20,000 сомон бояд мара пул бида надодистаем ҳамира ма чӣ хеле бигирам. гуфтам ака барои давлени баланд нашидан барои зиқ нашидан гуфтам ҳар моҳ 5,000 бибахшаш буд мешавад. хайра наметашо ҳами камега қарз мавте гуфт нефтам ягонаро реска 20,000 намебахшим ҳар моҳ 5,000 бахша иштоби давления баланди бад нашида персон тамом заб одама савид гуфтем ба назарам он дӯсташ кайф кард роҳат кард. ана гапи дигар гуфт ҳар моҳ гуфт майда 5,000 бахшидам. беҳтарин то аксар вақт чизҳоро яъне ки бо воима нишон медиҳем ки нақши одами сӯзфаҳмро боз мекунем. кадомаш душвор аст барои то? ма акаҷон ду одамам ами ду одамам нами як ҷора ами рада рафтесам чӣ хеле бигум акана магазин да медарам пеши магазин да як гала нами чӣ надора бозичаву қандак пандак намора мебинам худ магум мекунам ака ядам то бигим 300 сомона харидам. я вақти дига магазин медарам ку ҳамхе медарам як барҷоми мегирам агане мурдам гишнагидам як барҷоми мегирам барои фахр кунӣ зада рафтаистам. ина хеле макав як хел вақт ака ку кинчи ранги гулако мешам ака як хел вақти дига ку месм серьёз небояд ман хеле мака ма бахтор дар зиндагӣ худам хест дар зиндагиам дар ҳама ҷо бахтормтарим. яке шахсият ду тарафа мешавад. як хел вақт ки фикроният тамоман дигар хел бахудо този рақатами очам ранги кӯдакам бано мехудам медарам таравӣ мекунам медарам як моҳ худма серьёз нагирифтам дар пеи занам гуфтам қариб хонавайрон шам озганам ҳуррака мегардам тебнавозӣ. умуман дар зиндагӣ шух ҳасти ё ин ки ҷиддӣ ҳастӣ дар хона? ҳама тарафаи ма ҷое ки ҷиддият дар коре ҷиддӣ ҷое ки ҳазлай шӯхия мехеле ма ай сабабе ки ака оилара ман нигоҳ мекунам бачаи калон ки ма ҳастам ма ҳеҷ вақт намехоҳам ки дар хона худма гарини бигирам. ами ҳамаи бори калон бори қини зиндагӣ дар сари фарзанди калониай мисол ё ки мисол фарзанди кенҷӣ ки вақте ки зиндагии хонара ман нигоҳ мекунам ака ма дар хона худма серьёз небигирам ма дар хона худма қавақӣ бидозам мара виҷдонам ғам метаака ки
олиё чанд фикр накина ки ам да тангара оварди саи хона мора нигоҳ дора қавақ духти саи фақр ки саи хича нигоҳ дора ман хе мерам оча чид мефора момад чид бигирам ку гап занен читон дар ки ма 100 ма 500 панот ма ами ҷаймоз ма мерам иём оча тамо ина хелия ма ина ҷора фикр мекунам ака яъне паҳлӯс агар ки ҷиддӣ баъд шавӣ шояд ки дили нафари наздик ранҷунӣ мумкин очаи да 500 сум дар кор боша ҳисоби ки ма серьёзнӣ ма хидмат ҷиддӣ бигирам хидмат лоиҳдор бигирам мумкин дили очаи ма нашава мумкин битарсам мумкин як вақте ки хеле валовел мекунам ама оча мега бачаме 1000 сум марам бирай мошин биги оча мерам 1000 не 1500 гирифта кайф мекунам ина як зиндагӣ ага беҳтаре дар кадом лаҳзаи сабт ту мефаҳмӣ ки ҷойи асосӣ сар шуд асосии нақшофарият сар ахираш ӯ мега хита парто мега ох мен барам мега ҷойи асосиша бояд партои ахираш олибҷон ҳаст саҳное ки ҳолам яъне ки ҷуръати сабт карданашро надорӣ бале на сабаби пулӣ аст масалан бале танҳо бо эҳсосоти шахсият ки ту ҳамун корро карда наметавонӣ бале ҳаст мефурам нами ягон духтарам хеле ғарқ шидистай ё сӯхтаистаам ки бирам ай дунё қучоқ бигиримам ки биброримаш ё бирам тари нафасаш битам ё ягон духтаре ки хеле дӯст медора ай дур дусмайтар мекунеда қучоқ мегирам нехир ҳоло мефурам айза наметарсам шояд ба мурури замон янга иҷозат я хаки нам барнома тамошо дора яке мемона гуфта намешад яке ӯра бимона баъд бома ҷаи духтара қучоқ бигирам ки бо подписчикҳо биган чӣ кори кардагӣ буд изонаме кашира бароям бонам занам битарсам накунам кура умуман ҳамдигар фаҳмӣ аст байнатон рашк зиёд нест аз ҷониби янга ма қатъи оилам ранги ҷураям дар ҳар паҳлӯ яъне ки мефаҳмам ма ранги ҷураям ма сахт ҳурмат сахт эҳтиромаш мекунам ӯ рӯз ами саид шукуров қатъи шиштем як гапи хуб гуфта саид беҳад места як гапи зум мега ки ами мо ҳар вақте ки хонаи сари хиштоманмон мерем ками дар кам ҳечи надоданда бояд 2000 сум ё 3000 сум дар кисаи ҳамун сари хиштоманмон биҷиқем ки раҳмат бароям духтари тарбия кардагитон аҳсан ҷогаи гаред ки гап нест аҳсан дарақат як ҳурмати иззат нисбати мием як моҳ пайи корем хона рафта наметонем мерем чеҳраи хандон қатъи пешвозмон мегиран парво надоран дар ҳоликамон қатъи духтар видео лекин ман қатъи кадом духтаре ки сиёмка мекунам видео мекунам ман ҳамаш қатъи дар пеши хонавода хонагӣ суҳбат мекунем ҳамдигарфаҳмӣ ҳаст май бале ва сирри ҳамдигарфаҳмӣ ту бо янга дар як чӣ ки шумо дӯст ҳастед бале ин асос аст бале тавсияш ту ба он нафароне ки дар оилаашон рашк зиёдтар аст дӯстӣ зиёдтар кунанд настар аст рашк як чизай ҳамин зана зиндагӣ хуб бифора зиндагӣ обод бифора бояд ку ту гиҷода будӣ ту чӣ кор кардӣ ту хеле кардӣ ту хеле кардӣ мардака ҷогаи гарм мефора мардака мефора ки ҷога да будора бараш да гулакш боша бараш да занаш боша мефораш не ки мард ай дар берина яка барои беҳтар шидани зиндагии фарзандаши зиндагии занаши зиндагии ата очаш маҷбуре ки то соати 1 шава як кама семента биханвона маҷбуре ки то соати 1 шава ҳамун корша буд кина пагабра бо кори нав биёва бикина ки пул ба даст биёра не ки мардак то соати 1 шава бизана кор кина бега бидроя занак дагиҷо бидӣ чӣ кор кардӣ қатъи ки бидӣ чӣ зиндагӣ ӯ шаёса варвар мекуна шаё мезана яамаш гулака мегира қар мебура яамо шаёс занг мезана мега гӯш ки панот ба худо мардак мешава ғами безанӣ ва гуфти гапҳо зиндагӣ вайрон шудана алкаш занак мешава ҳофиза кор мешава ҷазир ҳамадӣ ӯ мардак камкам беақлай баъд аташа мега ата мега занам наметӣ мега охи бачам та худат я девона ҳозир занат мета мешин ду девона 3-4 сол пас 4-5 гулак мекунӣ хона мешава девнахона чизе ки ҳаст мо бояд ҳақиқата гап занем ака ба худо ҳамин зан ки хаб кард тамом
мард та я чиза ка зан ами зан келини очай қати атай вай каролай вай габзанай ҳамуҷо не ки мард ҳаракат мекуна мард кор мекуна ҳозир ҳамин соли замонда ман нами ховаракое ки шавҳар дорем дар хонаи хиср хушоматонен як гаптон мегӯм ҳамин мардакое ки шав дер меоянд ё ки хонатон дер меоянд шумо қативо ҷанг накунен ва арӯсбозӣ намекунанд ҳозир арӯсбозӣ када намешавад барои арӯсбозӣ кадан бояд ту чико кунӣ ё мошинаш бихарӣ ё айфонаш бихарӣ ё билетиш бигирӣ ягон давлати дигар бариш ё ҳичи накаданда ҳар рӯз $500 $200 $100 ту гулаш барӣ честно ака честно ҳозир нест ӯ давре ки пеш буд ку хатам менависонди кабутарро медодӣ мегирифт ӯ давр буд шид ака честно ака мардак анаи занаку ҳам хеле фикр мекунанд айхона дер кард тамом охи бисёре ҳамин занои мо як чиз ҳамин инстаграм да боло мерава и духта гил қатияй боло мерава духта айфон қатияй боло мерава и дуруғай инстаграм дуруғай ака дуруғай честно ака дуруғай агар ба як ҷавон яке танҳо як маслиҳат дода тавонӣ ки ба ин ҷавон то охири умр дар фикраш монад чӣ маслиҳат мешавад фақат ба худат бовар ки тамом ба худ бовар кардан бале тамом шиёри худат дар зиндагӣ ҳамин аст ба худат бовар кардан як чиза яка ами ира калоноам меган ҳамаям бародарам меган аями дасту панҷаи худат монди тамом аями дасту панҷаи худат монди тамом одами бекор мега худо безор фаҳмидӣ ҳаракат ки кор ки меҳнат ки обурӯ меояд фақат кор кардан дар кор тамом намин қачез ягон бор шуд лаҳзае ки яъне ки вайн тайёр мекунӣ овози даруният мегӯяд ки ҳамин шӯхӣ маъне накард ягон шӯхӣ ба маъне кардан лозим аст зиёд ба ҳамин ҳолатҳо рӯбарӯ мешавед ҳар рӯз ба худат мегӯӣ боз аз ин беҳтар аз ин зуртар бале ҳар рӯз ҳастанд ҷавоное ки ина вақте ки мо ана ассотсиатсияи блогерон мешинем ва суҳбат мекунем ҳастанд ҷавоное ки ҳамин хел ролик мекуна мепартояд вай фикр намекуна ки чӣ кор кардестай оқибати он ролик чи аст ҳозир ҳамин фақат листа инстаграм медорой роликҳое ки ай ҳад шӯхишон баланди бадай душмонай ҳақорате ҳамин чизоай ана чӣ хел лозим фаҳмонам ака ҳамун чизо уже мардумаку ҷиқидагиай фаҳмидӣ ана мо местем фикр мекунем мегӯм ки инами ролика ҳозир ман агар сиёнка кунам гаренияй актив мегира лайк мегира зурая минус обрӯи май биё накунамаш зиёд ин гуна рӯбарӯ хеле фикро бале 100%. яъне ки аз ин мебарад ки гуфтанӣ аст ки акай берҷон пеши гапада як саволи оддӣ чӣ ба ки 4 сол пеш слауд мекардан слауд меган хел 4 сол пеш духтаро видео мекардан ҳамхел рост меомад ҳамхел сиёнкаш мекард ҳозир инай 2024 уса фақат мегардан усу мераванд усу рафтистанд обратно нишон додистанд нишон додистанд не ки мардум хапай инстаграми хичай ва чизи хичай барои ҳамо ку бояд фикр карда ку як чиза мардумда пешниҳод кардан дар ку ман метавонам ҳамура мардумда бикунам суратгирира ҳозир нигоҳ ку ки нами қапараи руш метава фақат фигурай ияй уай мисоли гап ина дур намерем ака ман худ ман намегӯм ма гарениям не ака як шодашавӣ киберклуб буд ҷои контрбозӣ дида будам бале рақси мабромад ҷои киберклуб буд ака рафтем ҳамуҷада ҳамаи блогеро ҳамаи барода буданд ҳамуҷа мара гуфтанд ки биём ман хаякам гуфтесам ку ман як вақт ман гум мекунам даромам ҳамуҷа озмун шид кадом музика қади рақс кардан ҳамхел мо будем гурӯҳи рақсӣ наво брейкданс мераванд чӣ мекунанд ҳамхелӣ буд ҳамхелӣ музика ҳамтари буданд ҳамуҷа ман бирӯмам я ҳамтари кардам аямиси кадра гирифтанд дигар тамом дигар сайтҳо просто барои просмотр шидан насиҳатгара нигоҳ ку
душмон ақорат Исуса мада ваё да аккаунтошон партофтан важни нест. Ма сторис кардам вақте ки дар Египет будам, ман хеле сторис кардам барои подписчикое ки маро ҳурмат мекунанд, тамошо мекунанд. Хеле даромам сторис кардам ки бародаро ҳамунҷа откритӣ буд, кушодашавӣ буд, ҳам хеле озмун буд, уҷа дискотека набуд. Хай ман ҳамунҷа рақс кардам охи. Ягон кори бад накардам, не ки агар дар шумо подписчикову бародарое ки маро ҳурмат мекунед сахт расида боша, узри бисёр ина. Ман ба кала мегирам. Ман чиза ба кала мегирам. дар роҳи хитиро чӣ гуфтани ҳасти ама? ки ҷое бошам кӯам таншон сият боша, фақат нами гуфти ҳам мардуми кулоб ки бичканаш, ҳам комментарияам фақат бинависан. Яке охи комментария акс сарвақт тамошо мекунӣ, комментар дашномои зиёд аст. Охи не ман одаме ки дашном мекуна ака вай беақлай. барое ки ролики маро очам нигоҳ мекуна, ролики шуморо очад нигоҳ, ролики любое каса модараш тамошо мекуна, як чемпион як каса задеса вай дар телевизор тамошош мекуна. Мисол не ки баъзан комментаричкое ки ҳаста ки ма кайф мекунам, нем як комментар як аз видео кунам хе гавзе комментар ро нависонда ки пат ҳамегӯй ба узи сиёнка кагия хира як чизо менам. Хоб ма ин ҳазл шӯхиё ма ёра нағз мебинам. ма ака ҳамаи комментарҳои видеома тамошо мекунам. чӣ чизе ки дар ютуб мебирояд, дар инстаграм мебирояд, ма тамошо мекунам. ма тамошо мекунам, ма комментариҳои ҳамаи видеома ака мехонам. ҳамаша ака мехонам. ғолиб як чиз дигар, мо медонем ки инстаграм имрӯз дар зиндагии мо шишта аст. яъне ки мо истифодабарандагони инстаграм рӯз аз рӯз дар тоҷикистон назарам зиёд шуда истодааст. мо аз ин дур шудаам наметавонем. ба фикри ту агар бо фоиз тақсим кунем, инстаграм тарбияи хуб медиҳад ба мо ё ин ки не, агар бо фоиз тақсим кунем чанд ба чанд аст? барои ҷавонон аслан, барое ки мо акун як зиндагия дидем камобеш. рости гап айҷияти агар тарбия бигирем ака нея умуман хатарай ай ҳама чизи безебаш бо нами искусств интеллектае ку биромай худо оқибатша ба хайр биёра. уна хай мебини охи куза да торсаҷ мега гиҷо рафтесам га хонаи фалони ё ушавса биромай мега ози ман фалон мекунӣ миём. ҳамира искусств интеллект якам ин хатар дамоай, ами искусств интеллект хатар дамоай. мумкин пагад як сурати як аз дигар роӣ мекуна, искусств интеллект ҳам якам раф гия шантажка. одамое ки дар инстаграм ана мафкурашона мефаҳма ки искусств интеллектай мефаҳма. не ки ранги очаи ма боша мега ай бача мира месси қати роналдо да ёвонай доира да дасташ бай гуфтесан искусств интеллект кадаеш ҳамиди ё ки Реал Мадрид баъди бой доданаш қати тренераш искусств интеллекташ уш гов ҷӯшидестая иш ҳавли руфта. дар инҷа саводнокии рақамия зиёд кардан дар кор аст ба назарам ки мо огаҳ бошем аз ҳама чизаш. барои гуфтесам инстаграм як ҳаётира нишон метад ки ту ҳамаи чира дорӣ, не ки дар зиндагии чиза надорӣ. яъне ки проблема нест. бале инстаграм аввал мо дар хобмон фикр мекунем ки ва ман звезда шидам, ва ман гелик дорам, ва ман хел дорам. аввал мо дар хобмон амира пешаи хоб кунӣ фикр мекунем, орзу мекунем, хоб мекунем. ҳозир ҳамора мо просто дар инстаграм мардум дар нишон метем, не ки дар асли хел нест. тай бмв мефурӯй меракам, ҳамин рости бмв да месам пишти саро намтари мекунем, як сурат мегирем мемонам. ташна менависам муборак бошад, да ҷурам дарои мекунем бинависам ки табрик брат. ту соҳиби бмв шудӣ? акаҷон алё лабай хоб тамом гап нест. як соат меёран, да айфоно меёран, я ноутбук меёран, мемонам зинда бошен, раҳмат барои туҳфаотон. ака биё чизо табги бар. лабай ҷон 20 букет гилм биёр, тамом 20 букет гил гирифт омад. раҳмат ҷон, букетора гирифтан бурдан. спайнда зад хова. ви алё ҷон фалонира диди 20 букет гилаш бурдан. баҷом. телефона мекша ана уна шобара дависни. ана дардисари вай мард. ана акаҷон, гап дар киҷо. чизи ҳаст биё ҳақиқат бигем ака. ба худо қасам ака, ман лицемерӣ намекунам. ҳами акаи берӯз места мега ки баъзан вақт мара дар баъзе ҷо шу мебинам, барое ки ман ҳақиқата гап мезанам. биен ҳами ҳақиқат бигем хубтара ака. чӣ хеле ки ҳам мардак дар барнома ҳақиқата гу. 20 букет гила меёра ду тарафш мемона.
4 та калера я сурат мегирад дар инстаграмш мемона тамом. мушкили баъдан ба дигар мардакон мешавад ки талаб мекунанд ки мана вай 1000 конкурент дора ака 1000 конкурент доран ака миллионо ма ягон каса мисол наварсам ҳамин чизоро ма мебинем амирӯзо шояд амо шояд худаш ба хича харида бошад не ки зарар дади як каса ҷавонои мо имрӯз инстаграм каму беш тарбия карда истодааст. бале барои амо хубаш 2 ё 3 соат ҳаморам ҷидо инстаграм кор кунӣ бас вай барои ҳазл барои вақт гӯш кардане тамом. ما از این هم دور رفته نمیتونم نگی در یک روز که غالب خدا 2-3 ساعت استفاده میکنیم که زیاد ما بسیارتر استفاده میبرم برای کار من نگاه میکنم من آنالیز میکنم من آنالیز برای مرا کار ما اینستاگرام ما نه که من هیچ وقت گفتی گپو چیزی که ماشینی نو گرفتم من نمیمونم برای که подписчикам я چیز نغز نمیبینن هوا بلندی مرا نغز نمیبینن аудитория هم قطعی من کار میکنم چیزی که аудитория من میخوام هم چیزا میکنم ما در رولی уже ما میدونم که مرا 100 کس уже نایسونده که بچه چوکدی ما گیجای بشینم کدام برادری قطعی بشینم در درون شو بیزنس فرق نداره در گیجای کشیدم یا گپ میگم ما подписчикам قطعی کار میکنم аудиториям قطعی کار میکنم چی را طلب میکنن چی را نغز میبینن دیگه ما در فکر مردم مهم نیست چیزی که نغز میبینن همواه برای که аудитория ما همش 70% برادرایی که در مسکو در مهاجرت مهنتی ان اوان قریب 30-40% دیگهش برادرایی که در دوشنبه ان مثال ها اگه نگاه کی در بین و چخیل آدمانه چخیل آدمانی هستن غالب بود کامنتاری که زیر نوارهای تو نوشته شده است و من فکری تو رو دیگر ساخت یگان از خوندن یگان کامنتاری فکر دیگر شد بله چی نوشته شده؟ وقتی که یک رولик بروردیم هم خیلی یک چند رولик بروردیم سیامکا کردیم بعد من میدونم میخونم که اکه همی کارت در نزیبید همی کارت در نشیده که یعنی فکر عقیده مخلصای خود رو بین و بعد میگیری 100% اکه همی کار نشید توغری نمیگیره значи میگم او را ما اوجه زمید کم میکنم و میستم اوجه دیم هم میپرتم اینان همون چیز قطعی دیم رولی که رفت میدونم کامنتر هم میخونم که با همون خیل شد اوجه میگم هم چیز ما در زیب نداد تمام بعض هم وقت که بیروز قطعی یکون سپینه دگون وای کلیپ میکنیم یکون چی میکنیم میسته میگه که دیلم نکشتی سته میره پرتم برای یک کلیپ کردیم کلیپ کارمون بود خون پون کردیم فهمیدیم خیلی چیسته خیلی میدونی وای بود سینه رومانوف وای بود کلیپ های خیلی وای بود گفت که بیا غالب لوچی گفت میره نکنیم گفتم چی با گفت پشت خونه یا خیلی وای کردیم دا بیا نه سوخت 10,000 سومو قریب رسخود کردم دا سوخت خون گرفتیم و رنگ گرفتیم استودیا که نبراروش گفت مینتالتی دیمو دا گفت توغری نمیگیره در کار نیست تو بسیار درباره آدمگری گپ میزنی شد حالتی که همین چیز یعنی که بخت بد نمیرسید بله یک کلمه گپ قطعی جنبست کنیم همین سوالا میشه ادب رو از کی آموختی؟ از بی ادب ما نشان دادستیم ما همه کار در بی عقل شیدم تنشه نه کار ما کردم تنک ما در حال نشان دادستم غالب که یعنی که هزل رو برای یعنی که حمایه خود استفاده میبرد و یا اینکه برای برقرار کردن مناسبات بسیارتر برای برقرار کردن مناسبات اصلا هر کاری که من میکنم هر یومر هر حالی که من میکنم من فقط میخوام که مرا دوست بدارم مرا نغز بینن من با خدا قسم که دوستشون میدارم هر یک نفری که مرا حرمت میکنه من 100 برابر با خدا حرمتش میکنم اینا در کامیرام نمیگم ای پیشم بیا که با خدا حرمتش میکنم اگر که از حج و بلوگری دور شوی من کدام کار انتخاب کردم راستی گپ تا حاضر فقط یک تصمیم گرفتم یک روز نه یک روز درجه ما بود میشوه یک روز نه یک روز گفتی گپات ای مدام میبرویم چیکار میکنیم یگون بیزنس میکنیم ده یگون
ма ака дистам ҳамаи кор меоя маро ки ма ака бале ака ғолиб агар 10 сол пешро яке баргардонда метунисти чиро дар зиндагият иваз мекардӣ? хеле мести фикр мекунӣ ки чӣ бояд иваз мешид. ма асосан ака ҳар коре ки меоя ва ҳар коре ки мешава такя ба худо дорам. ира ҳеҷ вақт ма гуфта наметавонам ки 10 сол агар ба қафо гардонда мешид шояд ман мехондаму соҳиби сум мешидаму соҳиби миллион барое ки роҳбалад роҳнамову гуфти гапо парвардигор хичай 10 сол пеш ман намедонистам ки ман ба иҷора мерасам. ман шуморо дар телевизор тамошо мекардам ака честна ман намедонистам ки ман дар сари ҳам миз мешинам дар шумо ака саволои шумо дар ҷавоб метам. барои ҳамун 10 сол пеш ба қафо гардонда мешид ҳамин қа мефтам ки парвардигор чизе ки ту мехоҳӣ ҳамун. аз чӣ метарсӣ дар зиндагӣ? ин савола як барнома шида буд. то вақте ки фарзанд надоштем шав дер меомадем ё рӯз ягон ҷо мерафтем баъд очам сироғ мекард. баъзан шавое ки очам даҷа ба сари рама буромадагӣ дер омадагием баъд меистоду мефтам ки очати чӣ қам ма духтару мараи қағаметӣ ма духтарами қай қафои ма мераи миёй чӣ қамара ғаметӣ. баъд як гап мегуфт оли фарзандорша баъд мефаҳмӣ оли фарзандорша баъд мефаҳмӣ. фақат аз як чиз метарсам ҳар як нафаре ки фарзанд дорад ҳар як нафаре ки зиндагии хуб дорад худовандам фарзанд шава модарша ҳечӣ нашава. меистам ягон вақт фикр мекунам ягон якинами дари қишлоқ қаламқали ҳуй мекунам очам нест. ҳуй мекунӣ дар очат нест. очаи ма дар душанбе будан ман хона дар стройка доштам гуфтам оча шумо бисед ман мерам ё рафтам хона даромадам дар хона атамаи да келинаи момамай бобомай очам нест хона надоромам. гуфтам атама намедонам дар мошинда хоб мекунам. баъд истодам гуфтам ки рӯзиш мешава ман дара ҳуй мекунам очаи ман нест. 100 офарини он мардакое ки даршона ҳуй мекунанд очаш нест. ё ки як фарзандира ки 5 сол 10 сол дӯстшӣ медорӣ навозиш мекунӣ худо бемор нашава. бисёртар мард маъноро ака аз зан ҷидо шидан ию уне беочагӣ мекуша. ман дидам ман мебинам медонам бародарое ки модарошон гузаштаги худо раҳматшон кунад ё ки худам дар ҳамин ҳолат шид ман баъди ҳамун кӯ очама даъвайнои 10 баробар дӯст доштам ки ҳуй кам нест гарчанде ки очаи ман дар душанбе 150 километр яка. худованд ҳамин ҳар як бародаре ки модараш зиндай ҷонтон агардам хоҳиш мекунам ба қадри очотон бирасен ба қадри падаротон бирасен. беҳадди бад ба худо кинаяка ҳамун мардакое ки беочан оча надоранд ҳамин видеои маро тамошо мекунанд ҳамин хел тамошо дорӣ ку аз инака тамошо доранд мегӯяд кош дар ҷоям ғолиб бошам ман бугум ки беочагӣ чӣ хелияй барое ки очаи ман зиндаи ман намедонам то дараҷа. ғолиб ҷон ман як чиз ҳамин гуфтанӣ ҳастем ки ҳамун бародарое ки ё ки хоҳарое ки мебинанд нигоҳ мекунанд он лаҳзае ки волидайну падару модарро гум мекунӣ дар он вақт як чиз аст фақат агар ки дар як рӯз медоромадӣ фарз кардем 2 бор аз пешони модар буса мекардӣ мешинӣ мегӯӣ ки чита ман 10 бор буса накардам. бале агар ки дар як рӯз ним соат суҳбат мекардӣ мегуфтӣ чита ман 1 соат суҳбат накардам 2 соат. очама миллион бор гуфтам ки дӯстат медорам қучоқш мегирам хов мекунам дар кошава дар сари зони очам то ҳамин рӯза нашидае ки ман падарам авом ки дӯстат медорам. падар ҳиссиёташ дигар аст аллакай мефаҳмад наметавонам гуфта амирако мардак борӣ кун наметавонӣ барое ки вай ҷазаба дора вай падара ёхи вай тарбия кардагия вай ҷазаба ки дора яке вай ҳиссиёташ дигар мефаҳмам чиз мефаҳмад. як бори дигар ман сидқан аз самдил орзуи вай мекунам ки доимо волидайн саломат бошанд умри дарози саъдиёна бинанд. дар охири зиндагият аз худ чӣ мехоҳӣ монӣ? дар охири зиндагим ҳар як ҳамсояе ки қатъи ман зиндагӣ мекунанд
чӣ дар қишлоқ боша ё чӣ дар шаҳр боша ҳама розӣ бошанд тамом. барое ки пешай хеш тавор ёро рафиқе ки меоя ба дари хоната тара гуфти гапҳо дар мо рахти хоб ҳама чӣ ҳамсоя мекунад. я ҷавр я дод я вағда мо ҳамсоя меоя то хеш мерасад то табор мераса ки ҳамсоя рост гуфти гапҳо бира устол биёр бира ира биёр ҳавлира бирувен иҷара тоза кунин ва як чӣ кунин ҳамсоя мекунад. қавлканора ҳамсоя равон мекунад. ҳамсоя мега ки пул бите ҳамсояи хуб хархонаи хуб нахоҳ як ҷаннатлӣ абайд мега ку мега хонаи ҳамсоя мега худо оташ нагира ки дар бари хонаи ҳамсоя хонаи мае ку ма то ҳозира ба худо чӣ ҳела ҳамсоя ки ҳастай ма ҳурмат иззатшон мекунам. фақат ҳамиқа ки ҳам фарзанди ман рада бибироям ҳам бигӯям ки атра нар бад намиқад шуд ҳами гулак ма ҳамида кайф мекунам рада рафтесам мега тра ататам тарибад мега сини атат рафта дига атат зурай. Ғолиб лаҳзае ки бо оилаат бо кӯдаконат сайру гашт мекунӣ ва дар берун мухлисон мебинанд мухлисоне ки бо ҳурмат не беҳурматона як муносибат нами акай ғолиба ку шӯхи прикол мекуна ака як прикол ки я шӯхи кун чӣ гуна ҳолат мешавад он дар он лаҳза ва чӣ ҷавоб мегардонӣ? рости ака ҳамхеле ҳолатҳо бисёр шудагиай хаб мекунам. як бор як ҷо даромадем қатъи модарам будам оилаам будам бо чӣ чизе мегирифтем ки ҷои меҳмонӣ мерафтем айдуни бозор як кас ҳами сковородкара гирифт ҳами хела давид ба синма гуфтам шовбароз мезанам гуфтам нигоҳш кам гуфтам мезанам гуфтам давид ба синма гуфтам ози мезанам рост мидам хесо те қарса каймети приколи хидма дар хидам кадку аги дар инҷо модару оилаат ба назарам тарсиданд то ҳами прикола кадкумам айтам задам одам сковородка хӯрдим баро ки хим дамроликм як қарзора ба сковородка мезанам ҳам чиста ҳамо хидша ма када омад бача талхакаф мукадим давлин чам нағалта дар инҷа баъд биромам сторис гуфтам ака ҷон тагардим дига наё ба ҳам сковородка талхакаф мукад ин хеле ҳолатҳо мешавад. асабонӣ мешӣ дар ҳамон лаҳза? бале чикор мекунӣ? баръакс мехоҳӣ ки ором бошӣ бо кӯдаконат шӯхӣ бозӣ кунӣ ҳеҷ ягон нафар назад навай бале чӣ кард вай мухлисай не мухлисӣ як тараф мефаҳмам лек лаҳзаи вақти муайяни фарзандонат аст ку ки бо вақти муайян аввал бад вақте ки юмор мекардем ҳама хел ҳайҳӯю вағу чағ мекардем аввал бад вақте ки роликҳои тарбиявӣ кардем ҳаракат кардем ки мардум да фаҳмонем ки мо девона нестем мо серьёзнем ва айрӯзе ки ассотсиатсияи блогерҳо ташкил шуда ҳама дар умум чорабиниҳое ки мешидан ваёе ки мешидан мо мерафтем иштирок мекардем вақте ки серьёзни қабул кардан мора уҷи ҳами чизо нест шид. ғолиб гуфти оё блогерон барои масалан тарбияи ҷавонон ягон масъулият доранд ки бале ака чӣ бояд кард? вақте ки ассотсиатсияи блогерҳо ташкил шуда акаҷон мо бисёр чиза фаҳмидем ма дар инстаграми худам як характери безеб нишон бутам 80% гулакҳое ки маро тамошо мекунанд ҳамун характера истифода мебаранд. ма дар як роликам корча бировардам айбарам гуфтам ки ғолиб ҷон ҳамин видеото архив кӯ ки 1 миллион просмотр гирифт. гуфтам чӣ ба? гуфт ки дар кор нест. таблиғи нодуруст? бале дар кор нест. ман гуфтам қабулай ма зид нестам барое ки ҳозир гуфтаистем чӣ хеле ки дар пеш гуфтем инстаграм чанд соат вақт дар корае ки мардум тамошо кунад вай ҳамун чиза тамошо мекунад ку уҷа мега бест барои чи бисёри наворо бисёри коро дар хидмат қатъиян манай ба хотире ки мардуми мо зуд бовар мекунанд зуд ҳамун чиза медироянд ака барои ҳамура нишон додан дар кор ба таври сода мисол ба санг назаниша ягон туп занаш
ҳамун гулак ҳамура ба туб мезана, ба санг намезана. барои чӣ ҳаҷвинигорон дар Тоҷикистон каманд? рости гап ин савола бисёр вақт мехостам ҷавоб гардонам. ҳаҷвнигоро ба кадом хотир каманд? Ба хотире ки дар телевизионҳо намебинем. бале ҳақиқата гап занем, шояд ҳисоби маблағи кам бошад. аввалин дараҷа бояд ҳисоби маблағи кам бошад ва телевизиони синамову дигар ҳамин савол ака ки чӣ ба ки мо блогерҳоро истифода намебарем. Мо ассотсиатсияи блогероем. Мо мисол бале ака, мисол чӣ ба моро истифода намебаранд дар роликҳои давлатӣ? чӣ ба дар роликҳо сиён дар роликҳои ҳаҷвӣ фарқ надорад. ҳаҷвӣ ҳам бошад, роликҳои тарбиявӣ ҳам бошад, чӣ чизе ки бошад моро мардум нағз мебинад. моро мардум қабул карда ки мо миллион подписчик дорем. мисол моро даъват кунанд ассотсиатсияи блогерҳо, ғолиба биёр, фалонира биёр, бемадунира биёр, мо мерем бозӣ мекунем ака. мо тайёрем. пеш зиёд ҳаҷв буд дар телевизион. ҳисоби маблағе ки кам аст. мисол ҳар як актёре ки ман меёрам дар роликҳом истифода мебарам, сиёнка мекунам, ками дар кам то 1000 сомон мегирам. бале 4-5 ролик бизананд 4-5 сомон дар як моҳ. хел хубтар аст. оли баъд савол омода мекунам, зуд ҷавоб мегардам. бо чӣ хоб меравӣ? бо фикр идеои нав ё бо телефон дар даст? бо идеои нав. агар ин касбро намегирифтӣ кӣ мешудӣ? мегаштам. вақте ки ғазабонӣ мешавӣ, ором мешавӣ, шӯхӣ мекунӣ ё ҳамаро ба сар мебардорӣ? ғазабонӣ мешавам, 10 минут пас лӯбои одам мера ки ғазабӣ шидам, ҳар гап гуфтам, занг мезанам, мегӯям илтимос бабахш ки ман хеле девнаям. агар бо яке аз меҳмонони гузашта, яъне ки он нафароне ки дар қайди ҳаёт нестанд, имкони подкаст карданро медоштӣ, киро интихоб мекардӣ? вайдло раҷаб. ҳаҷвнигори дӯстдоштаи ту аз вайдло Тоҷикистон. раҷаб аловдин. дӯстони азиз, имрӯз бо мо буд Ғолиб Мусоев, яке аз вайнерои маҳбуб машҳур ки зиёда аз 1 миллион подписчик дорад дар танҳо Инстаграм. Ғолиб, дар фарҷоми суҳбати имрӯзаи мо сипос мегӯям ки моро ҳамроҳӣ кардӣ. Ташаккур барои суҳбати озод, суҳбати самимӣ, суҳбате ки бе ягон қавле ки рӯзҳо мегӯям пафос омода шуд. саломат бошен. дар охири барнома ҳамиқа гуфтанем ки ҳар як бародаре ки дураи ватанай, шуморо дар ватан падару модаратон жида дора, зану фарзандтон жида дора. ин ватан ватани шумоай, ватани мову шумоай. 100 соло ки дар оҷа кор кунӣ, 10 соло ки дар оҷа кор кунӣ, хок хоки ватанай. ира ман медонам, шумо ҳам медонед. просто ман ҳамаи шуморо дӯст медорам, барое ки аввал худо дидем дастгирии шумое ки мо ба ҳамин ҷо омадем, мо гап мезанем. раҳмат ки моро дастгирӣ мекунен, тамошо мекунен. мо ҳамаи шуморо жида дорем, кадоме ки дар раҳи дурай, чӣ дар хориҷа, чӣ дар Москва, худованд аввалин дараҷа барори кортона бита, ба кисаи сер суми хуб қати биен, зандорот зан бигирӣ, беморта худо шифои комил бита. ҳар ҷое бошен, худованд нигабонтон. мо дӯстон медорем, мо қати шумоем. ташаккури зиёд Ғолиб. даномтон ҷонам. дӯстони азиз, ин подкасти имрӯз бо берӯз буд ва дар фарҷом гуфтанӣ ҳастам. худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. хайр.